ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомадин ҳама каса ба канали ма. имрӯза дар навори мо пухту паза мастай харид аз шаҳри Душанбе камтар навор кардам, аз раҳу роҳ, аз ҳавои тозаи софу беғубори ватан барои шумо каме навор кардам, барои хушҳолӣ ҳар як тамошобини канали ман. хушомадин ҳама каса дӯстони азизи ма ба канали ма. беҳтарин рӯзҳо ҳастай дар ватан. Як рӯз хунукӣ кина боз ҳамхел гармӣ ба мисли баҳорай. дӯстони азиз, беҳад ватан хушрӯ шудай, аллакай сабзаҳо буромадай, аз гармира ҳамчун баҳор бориш шудай. раҳмати калон барои ҳаматон, барои тамошобинони канали ма ки дастгирӣ мекунед, суханҳои беҳтарин менависед дар комментария. ҳаматонро ҳурмат мекунам, ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. беҳад дастгириҳотон нағзай, ҳамин хел дастгирӣ рава, ҳамин хел мотиватсия мада мешава ки шумо тамошо ки мекунед, ма як ҳавас мебия бо ҳамин хел чизои беҳтарин барои шумо навор мекунам. вақти дастгирӣ набоша ман наметавонам видео тез карда. духтаро шумо ҳамин хел дастгирӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед ва хоҳиши шумо ман ҳамин хел видео мекунам. мастерок омадистам духтаро, тамошо кунед, адреси мастерока видео кардам. духтаро ина ҳавора бинен ганда хушрӯ капка буд. мо ина мастерок омадем пишти нами дом даем, дом баъди сомонӣ дом мешава ҳамоай. ина миҷа здания нави мастерокай навшай яду чи дар кор буд бубинем, ҳам қолин дар корай барои кухняра, хеле коврикчаҳои специально барои кухни дошта. лифт қатия на лифтай духтаро хеле даромадгош ба лифт диюм ошона. ина диюм ошона меброем. занҳои азиз, мехоҳед ки маоши ҳармоҳаи худтона бигирен, дар ширкати атомӣ барои шумо кор ҳастай. кор осонай духтаро, аз шумо ягон вложение расходи зиёдӣ намерава. дар 6 моҳ як бор харид мекунед, ҳар моҳ маоши баланда мегирен, аз $1000 боло сар мешава маошиш. беҳад маошиш нағзай ва кор осонай, расход надора, забондонӣ дар кор нестай. бо як забони худмон кора пеш мебарен, тариқи як ватсап духтаро. беҳад кор хубай, камтар маълумот метим дар бораш. хариду фурӯш надора духтаро, чизе ки мегирен як бор 200 сомонда харид мекунен, тамом кора шурӯъ мекунен, танҳо як структураи худтона месозен. аз ду одам вобастагӣ дорад, ду одам мебиёрен таги худтонда, хоҳ хеш боша, ягон шавҳартон боша, ягон дугонатон боша, шумо мебиёрен таги худтонда регистратсия мекунен, кора пеш мебарен. чизе ки дар иҷа дора, маҳсулотое ки дора ҳама шифобахшай. шампун дора барои мӯи сара бақувват кардан, намерезона, мӯи сар бақувват мешава. витаминҳои беҳтарин дора ки иммунитета баланд мекунад духтаро. иммунитет ки баланд шуд, касал намешавем. тамоми намуди витаминора недостаткаи организмда ҳастай. спирулина витаминай бақувват мекуна организма. баъд барои харобшавӣ ҳастай, барои стресс, барои маршинкаи рӯи доғи рӯи ҳамаи чида кремо ҳастай духтаро. барои захмҳои ҳархела, касалҳои пӯста мазо ҳастай. муроҷиат кунед духтаро, кора пеш баред. номеро дар рӯи экранай. хоҳараки ман наставники беҳтаринае ки шуморо ёрдам мекунад дар группаш, ҳамроҳи шумо кор мекунед. анами маошо гирифтагиян, шумо ҳам метавонед ки маош гиред. аллакай дар тоҷикистон ҳам кушода мешава, боз зур мешава ки кор дар авҷ мешава духтаро. дар кадом давлати бошед метавонед кор карда. на духтаро магазини мастерок да омадам. ина сковородкаша ҳозир дидам, ина бинед нархша. и 26 сантиметраш 109 сом, 28таш 120 сом. арзон, барои ки ман пеш дида будам ё қимат будан 200 чанд сом, барои ки качественияй ам омеисай. баъд нависта будем пасудои омеиса, ина ҳамаи чизош аст. кадом мехоҳам ки магазини мастерока бо анхе пол нарх навоша гап занам, комментарияда нависен. ман ягон рӯз мебиём ба ҳазар шуморо нарх навои дегои омез шабинен чӣ вибр калонай. баъд иҷа фарқ дора нархош, бисёр чизо бинем ам иҷа меом мегирем пасудау чизои ва я дегам хали чизоро иҷа арзонай, фарқ дора. ина духтаро ҳамаи каструлаи калоншам дора, омеиса майдашам дора, любой намуд нархош агар маъқул боша ки фаҳмед, бояд нависен комментарияда. ман мебиём баъд шумода полностью ҳам пасудовашам нишон метиҳам, хоҳиш дошта бошед. чойникоша бинед чӣ духтаро хушрӯакай. майдача каструлои ям пични дора, як тага ба наборша бинед духтаро, наборош
любой намудуш ҳастай. дахтарои мастероке ки дiyim кушодаанд дiyim мастерока якмуш дар зарафшон дар тарафи зарнисор пештаксиёре гарда ҷойгир шудагие дiyimгиш дар ҳами вая центрда кушодаанд пушти домои ҳамун навда пеши сомонида беҳад чизош оз скидка кадай арзон кадай ма тез мерам мебинам ку чизои нағз дора скидка қати бигирам ҳамаи чизош мада маҳқулай хали чиз барои кухни хали коврик маҳқулам буд як намуд резиновияйда барои кухнида ҳам дар болои кафел хушрӯ меиста ҳам тоза мекунӣ вай намешӯи дахтаро ҳам хе балата тоза мекунӣ агар ягон чи брезаша аҷоибот буд размери кухни ма набудай калони бад беҳад калон вая мебри кумо вариантора гуфтем мебинем бо кушониён мерем насиб карда боша агар кушониёнда ёвум мегирам наёвум баъд мебиём ҳами ай мастерока мегирам дахтаро барое ки и хеле хубае ки кухнида чихела ҳарчи рехтанаш мумкине баъд хеле тез қолин намешӯӣ инҷа садбарг омадестам дахтаро бо ҳама аз жеде ай ҳамиҷа ма крем қаймоқи ҳамун сливки мегумша харидорӣ мекунам барои торту ҳам ягон чизо дахтаро ҳозир ман омадам харид кардам ҳам кондитерский магазини садбарг рафтам уҷа беҳад ҷош танг буд барои наворкунӣ натонистам одам бисёри бад буд ва чихела ина магазиное ки здания садбарг тамом мешавад баъд ҷое ки аптови чизо мегӯянд ку ҳамуҷада я магазини хали вай ҳастай дахтаро барои бисёр мепурсен кондитерский магазин чандта ҳай ҳамуҷада дарун ба дарун медрои ҳамаш ҷои майдаҳакай кондитерский магазин айда ҳамун садбаргда ҳозир ман ҳамуҷа чиз харидам камтар навортон мекунам дахтаро барои бисёр хоҳиш кардем ки навор кунем оли ман магазини ҷило равам ягон рӯз вай кондитери калоне ба навортон мекунам иҷа ҷош танг хушрӯ навор кардан натонистам аввал ай сковородка сар кунем мастерок рафтам ку нишон додам раҳа ина мастерок ма сковородкара гирифтам и барои блиницай да дахтаро блинчикпазидай сковородка блинчикпазакай ҳамун фирмаи умесай дахтаро беҳад маҳқулум шуд хай бинен чихе хушрӯай лавакш камтарак хеле плоскияй бинен маълумай плоскияй баъд исташ инаҳа барои ки сковородкаи омез дар ҳиҷ ҷо нестай дахтаро ман фақат ҳамин чи дадидам мастерок дадидам бас скидка шудай ҳам ҳамин нархош арзон шудай чанд расветка дора и размери 28 дора уш 120 сомонай размери 26 110 сом 109 сомон дахтаро ина гирифтам бинен ҳам ба қувватай ҳам блинчика хушрӯдаӣ мепазир размершам нормалиам 26 дахтаро қаймоқе ки ман мегирам барои кремо аз садбарг мегирифтам видеои пешинада нишон додам файзи расул кардам ва анам халӣ мегирам бисёр вақт ҳамин роз ман 15 сомонда гирифтам килош 25 сомона беҳад нағзай байра ман сливки гуфтам мехармай ҳамун ҷои қаймоқ фурӯшо сливкиш бо камтар фоизи ҳамун қаймоқшон баландтара кремда хушрӯ ҳалсак мешавад баъд дахтаро бо иҷада творогам гирифтам творогшонам 25 сомай килош творогам гирифтам баъд иҷада бо харид кардем аз ҳамун кондитерский ҷо креми шантипак буряй ҳамин шеф дукати ки ай тоҷикистон мегирем шантипаки россияй чихеле ки дар шантипак ман қазоқистонда истифода мебурдам ҳамоай я литрай и тез ғаус мешавад ба кремонида назем ба и бо я варианти дига дора ки камтараи қаймоқ ҳамроҳ вақте ира мезанем сах мешавад ай и я 3 қошиқ ҳамроҳ мекунем баъд зӯшони молоко аҷоибот крем намеги ки креми ваяй ягон мороженый бори мешавада беҳад хушрӯай варианти кремоай бисёр крема мепурсен дахтаро чихел намуд осонтари ғаус меша и ҳамие агар россияда бошен шантипак випак бо ҳастаем хали кремо баъд сливкиёи 33% ҳастаем яда шедра элета гирифтам дахтаро варёнка гирифтам доштам хай бо гирифтам барое ки ба кирои рафтан ина гирифтам бани хали разрахлити ангели даф гирифтам фақат дига намуд истифода мебурдам урам 18 грамма ай ангелш гирифтам чандта шуд 6та ангел разрахлити гирифтам ё 2 сомон ай дахтаро яташ 2 сомон варёнка 13 сомон шедра элета 7 сомон ё ҳамун нархои садбарг баъд шеф дуката 35 сомон гирифтам дахтаро ира да дига ҷо 40 сомон 38 сомонай садбарга хабо фарқ дора шоколад гирифтам дахтаро шоколади туркӣ будай килоша аёдум брума чанд сом ина мира 35 сомон да гирифтам ина мақаша 35 сомон 400 грамм боша чанд грамм боша 35 сом ё ним кило боша базвинакай ай гирифтам ба шоколад
клубник шоколаде мешавад духтаро. Кукурузный крахмал гирифтам. Мепурсен барои чӣ мегирем кукурузный крахмала? Бисёр чизо дар кора. Бисквит да медозан. Ма бисквит да ҳамроҳ намекунам. Ама хеле ягон кремои чӣ да ҳамроҳ мекунам. Заварной крем да беҳад нағз меша. Орча кам медози, ай медози, умуман таъмуш дигаха мешавад. Баъд глазур гирифтам духтаро. Глазурм тамом шуд ку видеода нишон додам. Ҳаму якта шоколадный гирифтам, якта дига малиновый. Ина духтаро. Шоколадный малиновый гирифтам. Ина малиновиш 30 сомон, малиновий шоколадниш 32 сомон ё туркиян. Бо ҳастай ҳами кент навистаги айурам буд. Ма худам аи намуди ки истифода мебурдам аи гирифтам. Пастайни аи истифода мебарам. Беҳад ғавси хушрӯй. Баъд аи малиновий якм бор гирифтестам. Хушрӯй аи баро ки да хонамуда марака да карда будам ку пирожниёда малиновий буда уҷа. Хушрӯҳак. Ҳам чизе ки дар кория мену да шумо мегирен, болои чизода пирожниёда украшение мекунен. Вақтона намегира, глазур тайёр карда намеистен духтаро. Чиз дар кория. Кадом да Тоҷикистона ина магазини ҷило ҳастай тарафи садда ҳам хали кондитерския. Баъд да Садбарг чанд точка 4-5 точка ҳам хали кондитерский магазина. Айми харидорӣ кунен барои пухтупазотун чизои дар корӣ. Иҷа духтаро блинчик тайёр дорам. Барои блини торт мекунам. Хоҳиши чанд подписчик будак. 3 дона тухма бо 8 қошиқ шакар анам хел венчикати мезанам. Бисёр не духтаро 1-2 дақиқа. Баъд худаш ҳал мешава. Дар корам нестай. Баъд шир 1 литр шир духтаро ҳамроҳ мекунем. 1 литр шир. Шири хунук гарм фарқ надорад. 1 литр шир. Баъд орда ба чашм нигоҳ кунед чанд қама ғавз мекунам. Камтар ғавзтар мекунам духтаро. Баъде ки оби кипиток нав ҷӯш омадагира бо ҳамроҳи 1 қошиқча сода ним литр об мегирам. 500 мг оба бо 1 қошиқча сода ҳамроҳ карда гарму гарм аз болои ҳами хамири блинчик ғавзтар кардагимон ҳамроҳ мекунем. Баъд тунук мешава. Беҳад хамири бамазза мешава. Ай ҳами хамири блинчик. Баъд хел ширини бад нестай духтаро. Барои ҳамхали ягон начинкаш мекунен хушрӯй. Ширини бад кунен ам мешава духтаро. Шакарш бисёр боша камтар қоқтар мебиёй ҳами блинчик. Шумо бисёр авно ба чӣ мехӯрен? Начинка қати ягон чи қати ҳами блинчика. Лекин торда ман ҳозир 1 литр шира кардам. Бисёр мешава. Хела блинчик мешава. Блинчики нормальни размерушам калон калон. Ина об ки ҳамроҳ кардам бинен чхел тунук шуд. Ман дига орд ҳамроҳ кардагӣ нестам духтаро. Равған 8 қошиқ равған ҳамроҳ кардам. Тамом. Духтаро блинчик пазира сар кардам. Сковородкаро дар алоби гарм мемонем. Чанд дақиқа меиста то гарм шудан шавад. Вақти гарм шуд маълумай блинчикоро хел рехта пухтан мегирем. Якум блинчикша ягон блинчикш безеб наомад. Ай ҳами якумш хушрӯ мебиёяд. Ба сковородкарам фарқ дорад духтаро. Сковородкаи нағз боша тез тез блинчикои хушрӯ пухта мегирен. Баъд ҳами санги ҳами духовка беҳад плиташ баланди хушрӯ будай. Отзивоша гап занем гуфтанд ки истифода бурден. Плитара номша мепурсен ханза духтаро. Ма чанд бор мегӯ менависам комментариёда бинен ҳастай ханза навистагим нағз буда. Инами блинчик пазира ма дар плита умуман нағз намедидам. газ да бисёр нағз медидам. Тез тез мепухтам аз ҳисоби баланди газ. Плита да хиёл мекардам ки суст мепаза қоқтар мебиёя ки не духтаром хе баланди хушрӯ. Ма 3 вай дора абарот дора ҳами плиташ. 2 да мондагим блинчик пухтестам. Аҷоибот пухтестай. Тез тез ина бинен успед намекунам блинчикора. Ина 1 литр хабо ним литр оби кипиток 1 литр беҳад бисёр шуд. Барои блини торда зиёдтӣ мекуна. 2 та торти блини меша ҳами рецептда. Ман 1 та кардам бо завтракда гудако аз ҳамин блинчик хӯрдан. Ай гудакои ма ки нағз мебинанд гуфтам бисёр шава кам не. Бинен чихе блинчик. Пузирокоша бинен чихел хушрӯ омадагиай. Мягки блинчики хушрӯ. Ҳами рецепт фақат тайёр кунен. Фаромӯш накунен ҳами рецепти блинчика. Умуман шуморо падвадид намекуна. Ҳамеша блинчикои бо лаззат мепазен барои фарзандҳо, оилаи худтон. ҳами чӣ рецепти метиём духтаро ҳамаш тоғрияй бе ягон секретай бо дили пур бупазен. Ки шумоам ки ёд гирен бо як плюс мешамада
фақат дар ҳаққи мо дуо кунен тамом. духтаро ина қаймоқ гирифтагим ай ҳами жеде гирифтум вокзал садбарга поёнаш и сатилодай духтаро сливки барои крем гӯен гирен метиянд чанд сомони да хоҳен метиянд. ма ҳамҷа ҳозир 25 сомонай килош 15 сомон да гирифтам барое ки қаймоқ бисёр беста халадинида безеб мешава. ма ҳами 15 сомон да барои якта ҳами торт гирифтам ки бо свежи мегирим дар кошава. баъд бо шакар 1 пиёла шакар қати ҳамроҳ кардам, дар морозильник мондам. ним соат дар морозильник истод. гирифтам анам хел бо миксер лад задистам. обороти баланд қати мемонем мезанем то сахт шуданша. шакар об меша дарунашда. баъд сугшони молоко як ками баночка сугшони молокоро дарунашда андохтам. ами 380 грамма қитичо ҳастку оҳани ай ҳамо якта андохтам. баъд духтаро креми мо тайёр шуд. блинчика анам хе кальцода боло ба боло мемонен. бинен бо чӣ шакл ма одди када шумода нишон дода фаҳмондистам ки вай накунен ҳамхали кальцо бояд дошта бошен духтаро. хай бо бубинен ягон варианти дига тонен хитон идея создават кунен лекин ҳами кальцо боша бо хубай. и кальцо арзонай дар тоҷикистон 40 сомона ё 35 сомонай духтаро. майра қазоқистон гирифта будам арзонай. ма дар бозори корвон пурсида будам нарша. и чанд намуд дора. ҳамин намудаш 40 сомон буд ё 35 сомон буд. ҳам хел буд фаромӯш кардам хеле шуд пурсидагӣ ман лекин арзон буд. дар Россия бошен сайтода ҳастай валбреста ҳастай озонда ҳастай заказ кунен харидорӣ кунен. беҳад чизи хубай бисквит мепазен. инам хали ҳар хел формочка мекунен ба ин мешава духтаро. блинчикора ма инам хел якта вай кардам. дароша крем кардам малинаи замороженӣ доштам. дар ношда мондам тарзи боло ба боло книша нишон додагим духтаро крем книша. иҷада анами конфитюр доштам дар морозильник духтаро. да я моҳ пеш буд ё 2 моҳ пеш буд дар видеом карда будам конфитюра нишон дода будам бо малина. силкаш ҳами поёни каналда мемонам конфитюра видеоша тамошо кунен. ҳам хел хушрӯ шудагӣ буд. баъд як рӯз морозильник муда бисёри баъд ҳами ҳар чи замороженӣ хостам мондам морозильник вай шуд об шуд бисёри баъд нагрузка шуд. баъд ҳами конфитюри ма камтар об шуд барои ҳамо бинен кругли хушрӯ нестай об шудагиай. хай ба ҳар ҳол ҳастай ҳамо худаш конфитюр беҳад бамаза мекуна. шумо метонед малина надошта бошен банан кунен духтаро. банан қатиам бамаза мешава. клубника қати мешава. ма малина ки доштам бо малина кардам. инам хел 3 бор блинчикора ам хел дар ноша крем кардам мондам. баъд 2 бор қабато шуда 1 қабати мондам блинчика. холодильник да мондам духтаро. шаб буд ма кардам. дар холодильник истодай саҳар қати мегирам болоша ороиш метиҳам. баъд барои субҳонаи кӯдако иҷа камтар творогу сметана тайёр дорам. боқӣ мондаи блинчик қати дар даруни блинчик монда мехӯранд кӯдако. ина завтраки кӯдакои ма. бо камтар ордбиронам кардам. навор накардам духтаро ордбирона дигар саросима будам. хайчи хеле завтрак да мехези чанд кори дигар мекунӣ успед намекунӣ. ҳар яктаи вай навор кардан вақт мерава. иҷада камтар ай шеф дукат крем камтарак ма илова кардам. бо инам қаймоқи дина 3 қошиқ бори монда буд. бо қаймоқ шеф дуката мезанем. ишам сливкиёи дига хеланд духтаро ё барои крем гулмонида хушрӯтаранд. ай ҳами бо қаймоқ кунем баъд лаззаташ беҳад бамаза мешава. барое ки динанги крем да ма сушонка бисёр дохтам ширини бамазаи буд дига да иҷа надохтам. қаймоқ худаш беҳад ширинаки хушрӯ буд. ана дар холодильник як ами шаб то саҳара истод. хушрӯ анам хел питатса кард сахтаки хушрӯ шуд. боз болоша нами хел ороиш медиҳем. чӣ мевае ки дошта бошен чӣ хеле ки худтон мехоҳед бо шароита бибинед духтаро. ман ҳамин намуд маъқулам буд кардам. беҳад кӯдакода маъқул шуд. кӯдако хӯрдан мега намеги ки ранги блинчика кӯдакода форида. шумоам тайёр кунед барои фарзандои худтон.
як подписчики азизи ма чанд бор шуд менависанд торти бемиксер кунед. ина дӯсти азизи ма бемиксер аҷоибо торти бо лаззат мешавад. бо ҳастед дар канали ма чандта бемиксерам. ина боз яктаи дига кардам. бинед ҳам бо хоҳиши чанд нафари дига блини торт тайёр кунем. блини торт ина духтаро ма кардам. ҳаматон рецепта бигирен шуморам тайёр кунед. саломат бошен дӯстони азизи ма ки ҳамеша дастгирӣ мекунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷои набошен. ина дарунша мебурам. бинен чӣ хел хушрӯ омадагиа духтаро. дарунша михел сер крем, сер начинка, михел малинаша бисёр андохтам. бо конфитюр андохтагиам дар қабаташ. бинен чӣ хел хушрӯ. хай баҳора шумотиен духтаро. иҷада лайфхаке ки ма мехостам анами бари гази ма кафел ҳеҷ кадагӣ набуд. вақти ремонда кафел накардай. мардака гуфта будам хай фаромӯш кардиан. гуфт ҳамақа кардем. басае ки ман гуфтам не всё равно ҳами руған мепара. сад накунӣ эҳтиётам кунӣ руған мепара. ба ма самаклеюши харидам. дар видео нишон додам духтаро. влоги пешнида навистен чӣ кор карден ами самаклеюшитона. ина ма барои ҳамиҷа гирифта будам. ина маҳкам кардам. бинен чӣ хел хушрӯ маҳкам шуд. и дар девор дар ҳамаи ҷо мечаспад. беҳтарин чиз.